дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарварони ду давлат сода гардонидани рафту омади мардумони ду кишварро зарур донистанд. обшавӣ бо сурати пиряхҳо пажӯҳиш, ҷамъоварию коркарди маълумот ва ҳамкории амиқи байналмилалиро тақозо менамояд. бешаи палангон дар феҳристи ЮНЕСКО. дастаи истиқлол дар аввалин бозиаш дар Лигаи чемпионҳо на бурду на бухт. дар Гранд-слами Баку 2023 аз Тоҷикистон 7 варзишгар иштирок менамоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мубоҳисаҳои умумӣ ҷулуси 78-уми Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорки Амрико бо президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ мулоқот карданд. ба иттилои хадамоти матбуоти президенти кишвар, дар мулоқот таҳкими минбаъдаи муносибатҳои Тоҷикистону Эрон ва масъалаҳои мубрами минтақавию байналмилалӣ баррасӣ шуданд. ду роҳбар аз муколамаи созандаи сиёсӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, идомаи муваффақонаи робитаҳо пеш аз ҳама дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, энергетика, нақлиёту транзит, сайёҳӣ, ҳамкории бисёрсамтаи минтақаҳо ва вилоятҳои ду давлат, афзоиши парвозҳо ва сода гардонидани рафту омади мардумони ду мамлакатро зарур шумориданд. ҳамчунин дар ҷараёни вохӯрӣ роҳбарони ду давлат ҳамкории кишварҳоро дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, Созмони ҳамкории иқтисодӣ, Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони ҳамкории исломӣ муҳокима намуданд. طبق گزارش آخری سازمان جهانی آب و هواسنجی با نام وضع اقلیم، گرمشوی غیر معمولی حرارت هوا در آسیا از سطح میانه جهانی زیادتر مشاهده می شود. پیامدهای منفی این روند از قبیل خشکسالی، آبخیزی، یارش و سوختار در منطقه‌های گوناگون جهان از جمله در جمهوری تاجیکستان از پدیده‌های خیلی نگران کننده می باشند. این اقتباس از سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد که در مباحثه‌های عمومی اجلاسی 78-umi Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид садо доданд. сарвари давлат таъкид намуданд ки Тоҷикистон 93% қаламрави онро кӯҳҳо ташкил медиҳад. таъсири тағйирёбии иқлимро бештар эҳсос менамояд ва яке аз кишварҳои осебпазири ҷаҳон дар ин раванд маҳсуб меёбад. офатҳои вобаста ба иқлим дар шакли ярч, сел, обхезӣ, хушксолӣ ва тармафароӣ дар Тоҷикистон ҳамасола ба вуқӯъ пайваста боиси талафоти ҷонӣ ва хисороти инфрасохторӣ мешаванд. дар ин замина Тоҷикистон ба чаҳорчӯбаи Сендай оид ба коҳиши хатари офатҳои табиӣ ки ба мусоидат дар такмили низоми огоҳсозии бармаҳал, афзоиши сармоягузорӣ ва расонидани кӯмаки молиявӣ ба кишварҳои рӯ ба тараққӣ ва камтараққӣ равона гардидааст, аҳамияти хоса медиҳад. сарвари давлат хотирнишон намуданд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 13 000 пирях ба қайд гирифта шудааст. 60% захираҳои оби минтақа дар ҳудуди кишвари мо ташаккул меёбад. мутаассифона таи 10 солаҳои охир дар Тоҷикистон зиёда аз 1000 пирях аз байн рафтааст ки ин барои аҳамияти озуқаворӣ, дастрасӣ ба об ва нигоҳдории экосистемаи Осиёи марказӣ таъсири манфӣ расонида метавонад. обшавӣ бо сурати пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби тоза андешидани тадбирҳои мушаххас аз ҷумла пажӯҳиш, ҷамъоварӣ ва коркарди маълумот ва ҳамкории амиқи байналмилалиро тақозо мекунад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ба феҳристи мероси умуми ҷаҳонии ЮНЕСКО боз як минтақаи нодири Тоҷикистон дохил шуд. иттилоъ медиҳад Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон. санаи 20 сентябри соли равон зимни ҷаласаи 45-уми Кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси моддии фарҳангии ЮНЕСКО ки дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ ҷараён дорад, ёдгории табиӣ бешаи палангон ба феҳристи мероси умуми ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардид, таъкид шудааст дар Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон. мамнӯъгоҳи давлатии табиӣ бешаи палангон яке аз мавзеъҳои табиии Тоҷикистон буда дар ҷануби Тоҷикистон дар резишгоҳи рӯди Вахш ба рӯди Панҷ ҷойгир аст. масоҳати мамнӯъгоҳи бешаи палангон 49700 гектарро ташкил медиҳад. мамнӯъгоҳи табиии бешаи палангон бо қарори Комиссарияти халқии кишоварзии Тоҷикистон санаи 4 ноябри соли 1938 таъсис ёфта буд. мамнӯъгоҳ дар ҳудуди имрӯза ноҳияҳои Дӯстӣ, Ҷайҳун ва Қабодиёни вилояти Хатлон воқеъ аст ва яке аз ҷойҳои тамошобоби минтақаи сайёҳии Водии Вахш мебошад. бештари ҳудуди мамнӯъгоҳи бешаи палангонро Туғайзор ташкил медиҳад. аз ҳайвоноти нодир
гавазни бухороӣ боқӣ мондааст. Мамнӯъгоҳ ба хотири мавҷудияти яке аз нодиртарин намуди ширхӯрони дарранда паланги туронӣ бешаи палангон номгузорӣ шудааст. чемпиони тоҷикистон дастаи истиқлоли душанбе дар оғози марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои конфедератсияи футболи осиё 2023-2024 дар гурӯҳи Е бо чемпиони Қатар дастаи Алдухайл бозиро мусовӣ, яъне 0-0 намуд. дар ин бора федератсияи футболи тоҷикистон хабар медиҳад. тибқи иттилои манба, бозӣ санаи 9 сентябр дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии Душанбе баргузор гардида беш аз 17 000 тамошобинро ба ҳам овард. Истиқлол дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ бо бошгоҳи Ал-Насри Арабистони Саудӣ ки дар даври аввал бар полиси Эрон 2-0 пирӯз шуд бозӣ менамояд. бозии Ал-Наср Истиқлол санаи 2 октябр дар варзишгоҳи Ал-Аввали шаҳри Риёз баргузор шуда соати 21 бо вақти Душанбе 23 оғоз мешавад. аз санаи 22 то 24 сентябри соли равон дар шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озарбойҷон мусобиқаи навбатии World Judo Tour Grand Slam Баку 2023 оид ба гӯштани ҷудо баргузор мегардад ки дар он дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштани ҷудо дар ҳайати 7 варзишгар иштирок менамоянд. Мусобиқаи навбатии World Judo Tour Grand Slam Баку 2023 оид ба гӯштани ҷудо бо иштироки 313 варзишгари беш аз 57 давлат доир мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқа Муҳаммад Солеҳ Қувватов, Эмомалӣ Нуралӣ, Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, Шодмон Ризоев, Ҷаҳонгир Маҷидов ва Мансур Раҳмон ҳамроҳ бо Шакармамад Мирмамадов дар вазнҳои гуногун муаррифӣ менамоянд. ёдовар мешавем ки фонди умумии ҷоизаҳо 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибони ҷои аввал дар ҳамаи 14 вазн 5 000 евро, барандагони медали нуқра 3 000 евро ва медали биринҷӣ 1500 евро ҷоиза пулӣ дарёфт менамоянд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.